муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии ноҳияи Вахш ки бо ошхонаҳои назди мактабӣ таъмин мебошанд, шароити хизматрасонӣ ва қоидаҳои беҳдоштӣ пайваста таҳти назорати барномаи маводи озуқа ва мутасаддии хӯрокаи назди шуъбаи маориф қарор доранд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 18 воқеъ дар деҳаи Шаршар, ошхонаи назди таълимгоҳ бо ташаббуси Кумитаи падару модарон дар давраи таътили тобистона аз таъмир бароварда шудааст. камбудии асосие ки дар ошхона ба мушоҳида мерасад, набудани печҳои нонпазию хӯрокпазии замонавӣ ва танқисӣ доштан аз оби тозаи ошомиданӣ мебошад. захира барои фасли сармо ба қадри дар корӣ мавҷуд буда, барои серғизо шудани хӯрокаи хонандагон, мутасаддии хӯрока дар назди муассиса бо Кумитаи падару модарон ҳамкории зишт дорад. лозим ба ёдоварист ки дар ноҳияи Вахш 4 муассисаи таълимӣ ба таври пилотӣ буда ва хуб мешуд ки баробари ин муассисаҳо мактаби рақами 18 низ пилотӣ мешуд. шароите ки дар ошхонаи мазкур мавҷуд аст барои муҷаҳҳазгардонии печҳои нонпазию хӯрокпазӣ ва дигар хизматрасониҳо қулай мебошад. захираи маводи озуқа ва маҳсулоти кишоварзие ки дар назди муассиса бо ташаббуси омӯзгорони ин даргоҳ киш гардида буд, барои фасли сармо басанда аст. дар замини мактаби мазкур то ба ҳол маҳсулоти кишоварзии помидор, каду, боимҷон ва дигар маҳсулоти ниёзи аввалия ғарқи ҳосил аст ва ошпазҳо барои серғизо шудани хӯрокаи хонандагон аз он самаранок истифода мебаранд. сулаймон шамаев, мутасаддии хӯрока дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 8, зимни суҳбат иброз доштанд ки хонандагони синфҳои ибтидоӣ дар 2 баст бо хӯрок таъмин буда, дастгирии волидайни хонандагон ҷиҳати дастрасии баъзе маҳсулоти ниёзи аввалия ба қадри имкон амалӣ мегардад. муассисаи мазкур аз соли 1952 ба истифода супурда шудааст ва ошхона низ аз ҳамин солҳо то ба имрӯз фаъолият менамояд. ошхонаи муассиса таъмирталаб буда, барои аз навсозӣ маблағи зиёд лозим аст ва омӯзгорон имконияти барқарорсозии онро надоранд. бо вуҷуди камбудиҳои ҷойдошта, кормандони ошхона барои толибилмони синфҳои ибтидоӣ таом омода месозанд ва мақсад доранд ки оянда бо кӯмаки шахсони хайрхоҳу саховатпеша ва раисони маҳаллаҳо дар саҳни мактаб ошхонаи нав бунёд созанд. тазаккур бояд дод ки мутасаддиёни ошхонаҳои наздимактабии муассисаҳои таълимии номбаршуда ки дар ноҳияи Вахш фаъолият менамоянд, тасмим гирифтанд ки моҳҳои наздик камбудиҳои ҷойдоштаро бартараф менамоянд ва барои хонандагон шароити хубу мусоидро муҳайё намуда, қоидаҳои беҳдоштӣ ва вазъи санитарии ошхонаҳоро дар мадди аввал мегузоранд.